дар даври 24-уми Лигаи олии футболи мамлакат тими Хатлони шаҳри Бохтар дар варзишгоҳаш бо дастаи Эсхата шаҳри Хуҷанд дидор анҷом дод. Ин рақобат аз лаҳзаҳои аввал то ба анҷом ҷолибу диданӣ ва пуршиддату хотирмон сурат гирифт. Голи нахуст дар дақиқаи ҳафтуми рақобат аз ҷониби бозингарони соҳибони майдон кушода шуд. нимувофизатгари дастаи Хатлон рақами 21 Сорбон Афғонов аз як лаҳзаи хуби голзанӣ истифода бурда тӯбро дохили дарвозаи Eskhata намуд. дар идомаи майдондории саъитараш дар дақиқаи 35-уми рақобат футболбоз рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашов аз ҳайати тими меҳмонон бо голи задаи худ таносубро баробар намуд. ҳамин тавр қисми аввали ин майдондорӣ 1-1 ба анҷом расид. пайти дуюми бозӣ низ боз ҳам шадидтар сурат гирифт. сармураббиёни ҳарду даста барои дар ин бозӣ ғолиб омадан тамоми имконият ва нерӯашонро сарф менамуданд. аз ҷумла якчанд нафар бозингаронро аз курсии эҳтиётӣ дохили майдон намуданд. билохира ин амал танҳо барои дастаи Хатлон самар овард. дар дақиқаи 85-уми рақобат Парвиз Баки Ахунов аз партофти ҳамдастааш истифода бурда тӯбро бо сар дохили дарвозаи дастаи Eskhata намуда ғалабаи тимашро таъмин сохт. ҳамин тариқ ва охири тимҳои Хатлони шаҳри Бохтар ва Eskhataи шаҳри Хуҷанд бо ҳисоби 2-1 ба суди бозингарони дастаи Хатлон ба анҷом расид. аввал мехостам мухлисони дастаи Хатлонро бо ғалабаи навбатӣ табрик кунам. Инчунин аз фурсати сурат тамоми мухлисои Таҷикистонро ки дастаи мунтахаби олимпии Таҷикистонро хал гирифтан ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё ва бояд инро қайд кунам ки имрӯз бозӣ фикр мекунам қадар бозии дилгиркунанда буд, чунки яке аз сабаби асосие ки дар таваффуқи якмоҳе ки дар байни чемпионат ба вуқӯъ омад, ҳамун фикр мекунам таъсири хеле расон ва он бозие ки мо бозие ки аз шогирдон мехостем мутаассифона ҳамонро дида натавонистем. ҳамагӣ қисми 15 дақиқа қисми аввал бозии хуб нишон доданд ва баъд назорати тӯбро пурра ба дасти меҳмонон супорданд ва қисми дуюми бозӣ ҳаракат кардан бисёр хубтар лаҳзаҳои голзаниро ба вуҷуд оварданд, вале бисёр вақт саросима мешуданд ва аз лаҳзаҳои хуби голзанӣ ба хуб истифода карда натонистанд. бояд нагуфтанам ки дастаи Eskhata ҳам ду-се лаҳзаи хуби голзанӣ доштанд. дарвозабон як лаҳза аз дарвоза аз гол эмин дошт ва як лаҳзаи дигар тӯб ба тури дарвоза бархӯрд. дар қисмати дуюм ман умед доштам ки Нуриддин ҳамруқулов гол ба самба мерасонад ва дар баъди қисми аввал мо дар ҳайати даста камтар тағйирот ба вуқӯъ овардем. ҷон гатанро аз хати миёнаи нимҳоя ба пеш пардохтем ба амеди он ки дар пеш каме ҳамлаҳоро қувваттар мекунад, вале мутаассифона имрӯз низ аз тарафи ӯ дар хати ҳуҷум ягон манфиати хубӣ ба даста нарасид. После месячного перерыва опять возобновился чемпионат нашей страны. Сегодня мы играли с командой Khatlon. Пользуясь случаем, хочу поздравить команду Khatlon с победой. И месяц не знали, кто как готовится, где были спарринги. Но сегодня нам показалось, что игра наша показала, что есть проблемы нашей игры в защите, есть в полузащите. Над этим будем работать. Сейчас плотный график у нас. Как бы времени на раскачку нет. Был месяц перерыва, вот сейчас уже давайте играть. 6-го на кубок играем, 10-го опять уже чемпионат. Будем смотреть, будем готовиться. Конечно, каждая команда хочет выиграть, но, к сожалению, мы играли сегодня на выезде. Были моменты. Команда Хатлон использовала свои моменты, мы, к сожалению, не смогли.